Телефон барои чӣ ба мо лозимай? Салому алайкум дӯстон. Имрӯза меҳмонои телефонои шумо Умедҷон ва шумо қарор доред дар канали Умедҷон Техноблог дар видео лайк монед, дар канал обуна монед ва мо бошад рафтем. Дар асри 21 дар соли 2024 одами современниро бе телефон тасаввур кардан ғайриимкон аст. Новобаста аз он ки кадом намуди телефон истифода мебарад. Телефони обични кнопочни ёки пастелни модели телефонҳост, iPhone ёки Samsung буданаш. Фарқ надорад кадом намуди телефон истифода мебарад. Уже алкай ва одам телефон дорад дар дасташ ва телефонро барои чӣ истифода мебарад ва телефон барои чӣ ба мо лозим мебошад? Савол ба миён мебиёд ва ҳозир агар ки шумонам савол битиҳед ки телефон барои чӣ шумо дар кор аст, шумо ҷавоби худтонро гап бизанед ва плюсое ки шумо дар телефонтон мебинед ҳамон плюсҳоро гап мезанем. Мисол ҳар як одам индивидуални фикри худша дорад ва албатта манам дар ҷа дар як қоғаз навишонагем ки телефони имена барои чӣ мада дар кор аст ва ҳозир худо хоҳад як ба як ира шумода хонда мебурам ки имена телефоном барои чӣ истифода мебарам. Агар ки интереситон бошад тамошо кунед, иншоалло чотка информатсияи полезни дар давоми видео гаптон мезанам. Телефонама барои чӣ истифода мебарам? Ай интернет маълумот гирифтан новобаста ай вақт соат дар кадом ҳолате набошад медонед ки ман интернет савода информатсияи полезни барои хидмат через телефон бигирам ва дуюмаш барои видео барои сурат гирифтан, яъне ки чӣ видео чӣ намуд сурате ки бошад дига фотоаппарат кофта намегардам, медонед ки ба телефон савода мегирам ва имни ҳозир видео ки шумо тамошо кардед ҳамин видеоро ба ҳамин телефон гирифтаистам ва сеюм пунктиш ман истифода мебурдам телефонро бо наздикон дар алоқа будан. Хоб кати наздикон алоқа дар мешавам. Мисол алло салому алайкум чокади куҷодаед чӣ кокаест? Аҳволпурсӣ кардан местем, яки аҳволпурсӣ кардан местем наздикома. Новобаста аз оне ки ман дар куҷо қарор дорам. Хо дар Москва бошам, хештавори ман мисол ки наздикои ман дар Тоҷикистон бошам, метавонам ки свободна ба телефон алоқа дар буда метавонам. Ва ҳамчун соат истифода бурданам мумкин аст. Мисол бисёр бардори ҳастанд ки соат истифода намебаранд, мисол соат доранд, лекин соат истифода намебаранд, метавонанд ки ба ҷои соат аз соати телефон истифода. Мисол ман соат дорам, лекин вақти соата бисёр ҳолатда ай телефон тамошо нигоҳ мекунам ва вақта гап мезанам. Хоб фонарик ҳамчун фонарик истифода мебурдам телефона. Мисол дар ягон торикӣ порикӣ метавонам ки фонарики телефона истифода барам ва видео тамошо кардан, мусиқӣ гӯш кардан. Мисол видеоро ҳамаша метавонам ман через телефон тамошо мекунам, ягон дарс барои худам дар кор боша, ягон кино тамошо кунам, через телефон тамошо мекунам. Мусиқӣ гӯш кардан имина ҳамҷада як чира гапто мезанам. Агар ба ёдтон бошад давраи пеш не 5-10 сол пеш музика плей гуфтани чиз буд. Отдельный флеш-карташ мемонди, наушникҳои лагӯш меза, музика плей отдельный буд, ин хеле чиз ва отдельный амро истифода мебарем. Аз бошад ҳамаи телефонои смартфон буромадаги уже музика плей дар кор нест ва ҳамаи мусиқиҳо бошанд дар телефон ҳаст. Ҳамчун будилник истифода мебурдам телефонам ба худам ва барои худам будилник мемонам ва кору борома по план кор карда рафтан мегирам ва баъзан вақт барои эконом кардани вақт, барои эконом кардани времяи худам истифода мебурдам телефонам. Мисол ба чӣ хел ягон корум дар дига территория ҳаста, ман бояд бирам ҳамунҷа бинам, лекин ҳамин телефон занг зада ёки ба ҳамин телефон ба видеовизу занг зада ҳамун корро свободно ҳал карда мемонамш. Мисол рафтанам шарт нест, вақт эконом мешавад, корро свободно мебинам. Мисол рафту омадам агар 2 соат вақт боша, уже 2 соат вақтам эконом мешавад. 2 соат вақтам метавонам ки ба ягон полезни ба худам, чизи полезни барои худам сарфш кунам. ва ман инҷа наисунам кадом пунктҳоро ҳамаша навбат ба навбат наисунам буромадам, ҳамин қадар барои ман ҷамъ шуд. Агар ки шумо чанд хел шида бошад, ҳамун ҳадди аққал як та ду чиз агар дар комментария нависед, бениҳоят хирсанд мешудам. Хоб анак далши мерем. Нигоҳ кунед бардори азиз. Телефонҳо чӣ хел гуфтам барои чӣ ба мо лозимай? Ҳамин савол дошта агар ки шумо ҷавоб дода бошед, анак савол ба миёд меояд ки кадом намуди телефон имена? Ва сифатҳои телефонам ҳар хел аст ки ба навбатҳои худ телефонам ай нарх ношон агар бигирӣ ай телефони 1 миллион сар мешавад, гуфти ки хоб то 150,000 ё 30,000 рубла телефон аст. Ба ин хотир хоб ман бояд кадом намуди телефон барои худам бигирам гуфта савол пайдо ба миён мебиёд ва ба ин хотир ман инҷа телефонҳоро ба 3 қисм тақсим кардам. Ай мақсад ҳар як қисм ба худаш плюсҳои худша дорад. Ба ин хотир ҳозир як ба як шумо гап зада мебурам. Якум категория телефонҳои буҷетни, яъне ки телефонҳои буҷетни кадом намуди телефонҳо ба ҳисоб мешавад? Телефонҳои буҷетни сар мешаванд телефонҳои кнопочни то саршавии телефонҳои смартфон. Ва иҷада кадом хусусиятҳоро доранд ин телефонҳо? Телефонҳо барои гап задан, барои WhatsApp қати обични ёки барои обични гап задан, барои WhatsApp қати гап задан, барои YouTube видео тамошо кардан ва барои ягон бозиҳои майда. Мардум ҳамин телефонҳоро харидорӣ мекунанд ва ин телефонҳо буҷетшон масалан нархшон бошад примерно то $100 ёки то 7-8 рубла ҳаста. Ба сомонӣ бошад то 1000 сомона. Ҳамин намуди телефонҳоро шумо харидорӣ кардан метавонед. Телефонҳои категорияи буҷетнида. Якум категория буд албатта. Ва якум категория телефонҳо одам именно барои WhatsApp, барои YouTube ва барои обични звонок истифода мебаранд.
Дим категорияи аллакай иҷод аст телефонҳои стандарт ва дар телефонҳои категорияи стандарт аллакай телефонҳои игравой камбеш барои бозӣ кардан, барои WhatsApp, барои Telegram ҳамаи корҳо ҳастанд ва иҷода ҳамаи функсияҳош аллакай стандартанд ба меъёри худаш дасташ расандаай. Мисол памяти 64 таган не, памяти 120 уже аллакай оперативкаи баландтар, оперативкаи 1D ёки 3 не, оперативкаи i4 боло то 6 то 8 метавонед ки дар телефонҳои категорияи стандарт харидорӣ кунед ва телефон вақте ки оперативка ва памятиш баландтар мешавад, албатта телефон камда шустритар мешавад ва хубтару беҳтар кор мекунад ва албатта бисёртар хизматон мекунад. Масъалаи нархи телефонҳои стандарт. Дар категорияи стандарт яъне ки нархи намои телефонҳо чанд сомона 1000 рубл сар мешавад то 25000 рубл ҳастанд, яъне ки ба доллар ҳисоб кунем агар $100 то 250-300 доллар мешавад. Ва агар ки шумо телефонҳо дар кор бошад новобаста аз оне ки кадом намуди телефон, телефони буҷетни ёки стандарт ёки сеюм категория фарқ надорад, ҳамаи намуди телефонҳоро шумо метавонед ки аз магазини Realfon нав пачка ба 1 сола гарантияш харидорӣ кунед ва албатта доставка ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россияро дорад. Метавонед ки бемалол ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дестед рақамҳо муроҷиат кунед. Рақамҳо барои муроҷиат 915 338 71 35 925 371 01 99 ҳамин рақам дар WhatsApp аст. нависен, операторҳо ҳама вақт шумо ҷавоб метиҳанд ва ба нархи дастрас албатта иншоалло харидорӣ кардантон мумкин аст. Магазин Realfon дар шаҳри Москва қарор дорад. Адресҳои мо шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый. Магазин ҳамарӯза кор мекунад аз соати 10 саҳар до соати 10 бегара. Ва масъалаи дигари масъалае ки оперативни памяти намуди телефонои стандарт i4 болоҳанд. Плюс минус 4 6 8 это нормальный. Ва памятчон бошад 64 таган не, албатта памятчон 128 болад. Барои чи памяти кам шумода тестар пур мешавад, ба ин ходи памяти 128 болоша агар харидорӣ кунед шумода 1 сол яки сол свободна хизмат мекунед. Ва албатта масъалаи процессоршам процессори ба қувваттар ба ҳисоб меравад. Ва ба ин ходи телефонои стандарт мақсад ҳамаи ҳамин корое ки шумо дар ҳаёти рӯзмарратон истифода мебаред, ба телефонои стандарт метавонед ки дасташна бе ягон пауза истифода баред. Сеюм категорияи телефонҳои флагман ёки игравой гуфтан мо мумкин аст ки дар иҷа ҳамаи деталҳо ва ҳамаи запчастҳое ки дар ин категорияи телефони истифода мегиранд ба дараҷаи олӣ шавад ва процессориш, камераш, экраниш, ҳамаи запчастҳое ки дар дохили ҳамин телефон истифода бурдагиянд ҳамаш бошад қисматҳои хуби хубша ва сифати хуби хубаш барои сеюм категория именно ҷамъ карда телефон кардагиянд, телефон сохтагиянд. Ва албатта агар ки шумо хоҳед ки ҳамаи коротон профессионалӣ ва сифати хуб шавад, албатта харидорӣ кунед аз телефонҳои категорияи сеюм. Ва нарх навои телефонро агар биёем, нарх навошон сар мешавад ай $300 то 1500 доллар ҳаст ва масъалаи ба рубл бошад агар ай 25-30 рубл боло сар мешавад то 150,000 рубл. ба сомонӣ бухта метавонед ки ҳисобш кунед. Ва ин категория чӣ хубӣ дорад? Мисол ай ҳама хуби хуб процессор задагиянд, ай ҳама хуби хуб экран задагиянд, ай ҳама хуби хуб запчастоша задагиянд, камера задагиянд мисолда. Мисол масъалаи экран ай ҳама зуруш. Ва масъалаи процессор агар дар категорияи телефонои Android бигирем, ҳозира процессори ай ҳама зур Snapdragon 8 Gen 3 ки дар Samsung S24 истифода бурдагиянд ёки iPhone 15 Pro Max да последний процессор истифода бурдагиянд ва процессори ин телефон 17 Bionic 17. ва масъалаи камераш бошад, масъалаи камераш бошад, ҳама камераи хуби хуб дар телефонҳои флагман албатта аст. ин чихе ки шумо мисол видеоро дидед, ҳамин видеоро мо ба ҳамин телефони iPhone 15 Pro Max истифода кардем. Хикай стояша хитобу баҳо бутен. Хоб дӯстони азиз, умедворам видеои полезни шид барои шуморо ва чӣ информация буд ёки чӣ қадар тонистам шуморо ҳаракат кардам бифаҳмонам ва агар ки шумо апдейт карда тонистед бошед ки шумо кадом намуди телефон шумо дар кор ва ҳозир кадом намуди телефон истифода бурдасен, ҳамаро дар комментария агар ки нависед бениҳоят хурсанд мешавам. Мисол комментария нависен дӯстони азиз, ҳозир шумо кадом намуди телефон истифода мебаред ва кадом намуди телефон именно шумо дар кор будаед. Мисол шумо зафромас истифода бурдасен, лекин шумо кори телефони стандарт кардасен ёки ихел ёки ухел, ҳамин фикротон дар комментария нависен чӣ хеле аст. иншоалло ҳар як комментарий шуморо хондаем бурам. Раҳмати калом дӯстони азиз ки видеоро та инҷоро тамошо кардем. Дар канал обуна шуда монед ва худо хоҳад видеои навбатимон хубтар беҳтар шуда барои шумо рафтан мегирад. Саломат бошед то видеои дигар.
Дӯстон, канали навай, канали пешинамон маҳкам шид, намедонам кадом сабабоқате ва ҳозир боша мо ҷалака канали нав шудем ва барои шумо видео кардана сар кардем. Канали Умедҷон Техноблог дар YouTube ҳам вақт пои сарден Умедҷон Техноблог нависем, просто шумо дар видеош мебурояд, полни канал қича мебурояд, ним канале ки шумо қарор доред, канали Умедҷон Техноблог ҳам медонед, дар ин канал обуна шавем ва ин канал видеоша силдид кен, полни аксиҳо гапчапҳо дар ҳамин канал мешавад ва каналда обуна шудан ётон набурад ва видеое ки ҳар як канал ҳамин канал мебурад дастгирӣ кунед, чӣ қадар бо авторум ба по бихеза, ҳам қадар бо аксиҳои калон ба калон рафтан мегирад. Дӯстони азиз, видеоро чӣ қадар метавонед максимале дар группҳои Telegram ва WhatsApp паҳн кунед дӯстон, шутобе ки мардум айхи аксиҳои грандиозни магазини Realfon ба хабар бошанд. Дӯстон, саломат бошед, то дидор.